бача, нобуд чия духта будухи? Чӣ хея духта ака? Ма ба хотири ӯ духтаи на 3 солаи ғарибӣ да кор кесам ки берам туй кунам бигиримаш. Не ки ӯ ба ман наисто туй кадака. Я бор без фикр кака? Хита ба даст биги шербача. Нобуд яму ҳайвон. Я бор фикри очатака? Манра як чиз да қар кесай. Гуфта буд шуна мекунам местам ба ман. бача, куҷо мераи даи вақт? Ватан мерам ака. Мерам туша ҷазир накунам нома мегардонам. баъд мефаҳмам сазои хиёна чия. хатои калон мекунӣ. гумӯш ки наками курора. манра ҳурмат мекунӣ? ҳо чӣ ба намекунам? хаагани нарас мара. салом алайкум. алайкум салом. ака худат админ ҷангалистон ҳастӣ? ҳо худи худаш. шумо сайти маро якҷо медонед? видеота тамошо мекунем ака. видеои тен мекунӣ ака, гапат надорам. ха ака историямо намекунем подписчикои ман бисёр шава. мале гаме сайро шоурен шуморам.